сол оё рӯҳи паёнбар с всм баъд аз вафот дар қабри муборак ба бадан баргаштааст ва ҳаёташон ҳамонанди ҳаёти дунявӣ дорад ё дар болотарин мақоми ҳаёти махсуси олами барзахро доранд ҷавоб паёнбари мо мҳаммад с всм дар қабрашон зинда ҳастанд аммо зинда будане ки махсуси олами барзах аст ало сбну ватл навъҳои неъматҳоро барои расулуллоҳ солил алаи васалам муҳайё кардааст ва ин неъматҳо мукофоти аъмоли поке аст ки дар дунё анҷом доданд дуруд ва саломи парвардигор бар ӯ бод рӯҳи пайонбар соли л всаам ба ҷасади муборакашон барнагаштааст ва ҳаёт монанди ҳаёти дунявӣ надорад ва ҳаёт дорои ҳаёти барзахӣ дорад ки ҳолате аст байни зиндагии ин дунё ва зиндагии охират во ин равшан мешавад ки паомбар сл л л всам ҳамонанди паёмбарони пешина вафот карданд аллоҳ субҳанаҳу ватаала мефармояд пеш аз ту низ барои ҳеҷ инсоне ҷовидонагӣ қарор надодем оё агар ту бимирӣ онон ҷовид хоҳанд буд ва аллоҳ субҳанаҳу ватаала фармуд ҳама касоне ки рӯи замин астанд нестшаванда ҳастанд ва танҳо зоти зулҷалол ва гиромии парвардигорат боқӣ мемонад сураи раҳмон оят 26 ва б7афт ва аллоҳ субҳанаҳу ватаала фармуд ту мемерӣ ва онҳо низ хоҳанд мӯрд сраи зумар оят 3 ҳамонанди ин оятҳо ки баёнгари вафоти паомбар соли л ли всалам ҳастанд ҳамчунин ғуслдодан ва кафан намудану намози ҷаноза хондани саҳобагон раи анм бар паонбар с всм баёнгари вафот аст агар паонбар с в баъд аз вафот ҳаёте ҳамонанди ҳаёти ин дунё медоштанд саҳобагон разил анҳум ин аъмолро барояшон анҷом намедоданд он тавре ки бо дигар мӯрдагон анҷом медодандфома мероси падарашро дархост кард чун мӯътақид буд ки падараш вафот кардааст ва дар ин масъала ҳеҷ як аз саҳоба бо назарияи фотима ри анҳо мухолифат накарданд ва абубакри сиддиқ рил анҳ дар ҷавоб ба ӯ гуфт анбиё мерос ба ҷо намегузоранд саҳобагон бар интихоби халифа барои мусалмонон баъд аз паомбар с всм ки зимоми умурро ба даст бигирад иттифоқ карданд ва ин иттифоқ бо интихоби абубакри сиддиқ р ан ба унвони халифа ба охир расид агар паонбар свс зинда мебуданд ҳамонанди зиндагии ин дунё асҳоб бар вафоти паонбар с вс ба ин иҷмо намекарданд дар аҳди хилофати усмон ва алӣ р анумо фитнаҳо ва мушкилоти зиёде шуд бо ин ҳол касе аз онон ҷиҳати машварат барои дастёбӣ ба ин роҳи ҳалли муносиб сари қабли паомбар сл л л всам нарафтанд агар пайомбар с сам баъд аз вафот аёте ҳамчун ҳаёти ин дунё медоштанд саҳобагон разиал анҳум дар машварат бо эшон ҷиҳати бардоштани мушкилот кӯтоҳӣ намекарданд дар ҳоле ки онҳо ниёзи шадиде бо як роҳи ҳалли муносиб доштанд то аз бурҳоне ки онҳоро иҳота карда буд наҷот ёбанд рӯҳи паомбар с всам ки беҳтарин махлуқи худованд мебошад дар иллийин ҷой дорад ва парвардигор василаро ки болотарин мақом дар биҳишт мебошад ба эшон ато кардааст